озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман соли панҷум аст ки бо мақсади дарёфти истеъдодҳои нав дар соҳаи санъати мусиқӣ ташкилу роҳандозӣ мегардад. имрӯзҳо таълимгирандагони мактаби санъати бачагонаи ноҳияи ҷалолиддини балхӣ барои иштирок дар озмуни мазкур тайёрии ҷиддӣ дида нозукиҳои олами мусиқиро ҳарчи бештар аз худ намуда истоданд, то ин ки музаффариятро ба даст биёранд. мактаби санъати бачагона ба таълиму тарбияи эстетикӣ, зебопарастӣ ва касбии миллии наврасон машғул мебошад. дар он 20 нафар омӯзгорон кор ва фаъолият намуда истоданд. чандин шогирдони худро имрӯз барои озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман тайёр намуда истодааст. 3 сол шудааст ки ман дар амин мактаби санъати бачагона таҳсил менамоям ва дар тӯли 3 сол ман навохтани пианина, рубоб, дутор, яъне ки рассомӣ ва ҳар гуна ҳамон асбобҳоро навохта метавонам. имсол тасмим гирифтам ки дар озмуни тоҷикистон ватани азизи ман иштирок намуда аз жанри анъанавӣ шеъри сафар амирхон ифтихори ман бо устода маҳкам мусоев ки тайёрӣ мебинам ва ҷои сазоворро ишғол кунам. дар муассисаи номбурда хонандагону наврасон ва дӯстдорони савту наво аз тамоми гӯшаву канори ноҳия ба таълим фаро гирифта шуда маҳорати сурудхониву навозандагии асбобҳои гуногуни мусиқии халқиро ба монанди таблаку доира, дутор, карнаю сурнай, рубоб, ғиҷак, пианина ва амсоли инро аз худ мекунанд. ҳама чиз албатта ки дар натиҷаи мисол бигем ки айниқтаи назари илм мешавад. масалан агар қисмати назариявии илм агар талаба ки надона мисол ҳичи намешавад. ина мегӯянд ки дар сулух яъне ки сумияи шинавоиш қатъи менавоза, яъне ки ай илми мусиқӣ ки бохабар набоша ояндааш ҳичи намешавад. мо дар асоси ҳамаи илми мусиқӣ дарс метиҳем, мефаҳмонем, дар бораи садоҳо мефаҳмонем, дар бораи мисол бигем ки пастбаландии овозҳо қай кардан зарур аст ки мисол шогирдора мо барои озмуни фестивал озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман тайёр кардесем. боварӣ дорем ва ҳаракат мекунем ки ҷойҳои намоёна ишғол кунад дар жанри анъанавӣ ва номинатсияи навозандагӣ, яъне ки ба ҳамаи асбоби халқии миллии тоҷикӣ инҳо ҳунари хишро пешкаши мисол бигем ки тоҷикистон ёд мекунад. ҳамзамон дар назди муассиса гурӯҳи рассомӣ амал мекунад ки дар он беш аз 30 нафар дӯстдорони санъати тасвирӣ дар ду баст таҳсил менамоянд ки ба ин насли наврас омӯзгорони соҳибтаҷриба, расsom ва наққош тамоми нозукиҳои санъатро меомӯзонанд. В нашей школе мы стараемся детям привить любовь к прекрасному. На протяжении многих лет наши дети и наши выпускники до сих пор посещают наши заведения, стараются выполнять красиво свои работы. Мы обучаем классическому рисунку, академическому карандашу. Дальше мы детей обучаем навыкам рисунка красками, акварель, художественная живопись. На протяжении 4 лет обучения дети получают полностью по программе обучения. В этом году мы очень благодарны за то, что включили художников в номинацию республиканского конкурса «Таджикистан Ватан Азизи Ман». От нашей школы искусств художники участвуют 3 выпускника нашей школы. маврид ба зикр аст ки мактаби санъати бачагона на танҳо сарчашмаи амалисозии орзуҳои кӯдакону наврасон, балки мактаби воқеии тарбияву омода намудани ҳунармандони чирадаст ба ҳисоб меравад ки дар оянда бо ин васила метавонанд шуғли писандидаи худро интихоб намуда барои рушду эҳёи ҳунарҳои милливу мардумӣ нақши боризе гузоранд.